Варзишгарбонуи Колумбия бо Лапуэрта Гомеси испанӣ дидор анҷом медиҳад. Дар бораи Шукрона Қаршиева андаке гуфтем ва Майсееваро мо аз нерӯсанҷиҳои дигари мусобиқоти Гран-при ва Гранд-слам хубтар медонем, ки ин чеҳра аз дастаи бетараф Анна дар миёни наврасон як шӯҳрати алоҳида дорад. Дар ҷоми кушоди Аврупо ҳам соли 2019 медали биринҷӣ гирифт ва дар мусобиқаҳои мухталифе, ки миёни наврасон баргузор гардидааст, ин чеҳра ҳунари фавқулодаи худро хуб нишон додааст. Акнун Шукронаро мебинем, ки боз ҳам муқовимат мекунад барои бартараф кардани амалҳои кор дар замин. Аслан ин чеҳра аз ноҳияи Дарвоз аст. Дар бошгоҳи варзишии Вастан фаъолияти варзишии худро ҳам чун шурӯъ кард, мо шоҳид будем соли 2013-2014, ки баъд аз ифтитоҳи маҷмӯаи бошукӯҳи Вастан чорабиниҳои зиёди сатҳи вилоятиву ҷумҳуриявӣ дар кохи навтаъсис баргузор шуданд. Шукрона миёни наврасон, ҳатто бо писарон ҳам муқовимати сазовор нишон медод ва хеле ҳунари беҳтар дошт. Азбаски таваққуф тақрибан 4 ё 5 сол ин чеҳра ба майдон набаромад, аз рақобатҳои муҳиму асосӣ, ки дур монд, каме таҷрибааш суст шуд. Баъдан ҳам бо даъвати он чеҳраҳо, хусусан Нуралӣ Шарипов, ва такмили истеъдод ва ҳунараш, ва ҳамчунин Рустам Назаров, як мураббии дигари ноҳияи Дарвоз, ки дар бошгоҳи Вастани шаҳри Душанбе фаъолият мекунад, ва инҷо аслан Салим Аҳмедов ҳоло ҳамчун мураббӣ бо таҷриба фаъолияти худро хуб ба роҳ мондааст. Шукрона чӣ гуна тавсияҳоро бар роҳ мемонад, ҳоло барои мо ҳам чандон равшан нест. Худро аз ҳолати нигоҳдошти ба тахтапушт раҳо карда тавонист. Аз се унсур ё се омили муҳими лаҳзаҳои кор дар замин, яке нигоҳ доштани рақиб дар ҳолати ба ду шона ба тахтапушт, яке осеб додани даст ва баъдан чун буғӣ кардан ҳам фишороварӣ дар муқобили рақиб тавассути гиребони ҳамон либоси варзишӣ, ки бисёр ҳам муфид ва муносиб аст барои он нафаре, ки таҷриба дорад. Ба Шукрона акнун шидо дода шуд. Чандон бад нест рақобаташ, аммо барои мо инҷо натиҷа муҳим аст. Ана акнун бинед, ки каме малака ё сифати нерӯсанҷии Шукрона тағйир ёфтааст. Дар рақобатҳои пешин духтарони мо бисёр ҳам ба зудӣ шикаст мехӯрданд ё қудрат ё тавони муборизаро дар 4 дақиқа надоштанд. Ҳоло мебинем, ки хеле суратафзоияшон, кӯшишҳояшон ҳам барои дарёфти лаҳзаҳои муносиби имтиёз хеле хуб шудааст. Ин албатта боз ҳам аз кори босамари Федератсияи ҷудои Тоҷикистон дарак медиҳад, ки ба малакаи бонувон ҳам таваҷҷӯҳи алоҳида зоҳир мегардад. Бале, акнун агар хоҳем, ки ба арсаи ҷаҳонӣ қадами устувор ниҳем, ҳам ҳайати мунтахаби мардон ва ҳам бонувонро ҳам бояд мукаммал созем. Ба ҳайати бидуни ҳайати бонувон аллакай мо боз ҳам як имтиёзи дигарро дар сабқатҳои нуфузи ҷаҳонӣ дошта аз даст медиҳем. Ҳатман таъсис додан, такмил додани кори ҳамешагии бонувон ва мукаммалсозии дастаи бонувон як вазифаи пурмасъул барои мутасаддиёни федератсияи ҷудои кишвар ба ҳисоб меравад. Кор дар ин замина хеле ҷаззобияту ҷолибияти худро ҳам пайдо кард, хусусан аз он барномаҳои мушаххасе ки дар мусоҳиба бо мо ноиби аввали президенти федератсияи ҷудои Тоҷикистон Эргаш Маҳмадбеков баён карданд ва самарашро мо дар майдони имрӯза хоҳем дид. Хеле хуб, дақиқаи аввали вақти иловагӣ миёни ҳар ду варзишгарбонуи вазни то 48 кило Майсеева Анна ҳарчанд талош кард, аммо муваффақ нашуд. Шукрона бисёр. Ҳоло агар тавонад ки ин лаҳзаҳо боз ҳам ҳамон қувваи боқимондаи қавии худро ҳам хуб нишон диҳад. Барои кӯшише ки кард, усули сари китф буд ва инҷо ҳам кӯшиш кунад ки аз ҳолати партери худро берун созад. Намояндагони федератсияи Россия ки имрӯз дастаи бетарафро маърифӣ мекунанд, ҳаракатҳои кор дар заминро бисёр устокорона ва моҳирона истифода мекунанд. Таҷрибаи хуби бо истилоҳи партер ё кор дар замин аз ҷониби ҳам бонувон ва ҳам мардони дастаи бетараф ки федератсияи Россияро чун гуфтем маърифӣ мекунанд, хеле зиёд ба назар мерасад. Дигар бора ҳам Майсеева ин корро боз хост. Ай-яй-яй, зери чанголи рақиб қарор гирифт. Ай-яй-яй, кофист, кофист. Имтиёзе ки ин тиллоӣ буд дар дақиқаи дуюми вақти иловагӣ. Агар дар ҳолати рост будан ин вазъиятро, андешаи ин ҳолатро мекард, яъне худро ба ин лаҳзаҳо ба он мушкилӣ дучор намекард, беҳтар буд. Ба ҳар нав ман фикр мекунам сифати нерӯсанҷии Шукрона нисбат ба мусобиқаҳои дигар хуб буд. Новобаста аз оне ки дар партер шикаст хӯрд дар дақиқаи дуюми вақти иловагӣ аз Майсеева. Дар рост ҳам мардон ва ҳам бонувони мо хуб гӯштин мегиранд. 52 кило роҳхат гирифт. Аҳлия Муминова аз Ҷумҳурии Тоҷикистон. О, Дегучи. Ай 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 ай, чӣ хел чӣ бояд кард? Майдон нишон хоҳад дод. Кели Дегучиро мо хеле хуб медонем. Ин апаву хоҳарон ҳарду бисёр ҳам ҳунар ва маҳорати воло дар гӯштини ҷудо доранд. Аз Канадаанд ин бонуи 25 солае ки ҳоло мебинем. Офарин, Аҳлия аз ин хавотир нест, хатар надорад, ба пеш меравад. Аз қидаи Панамерикан бо намояндаи қидаи Осиё рақобатро инҷо шурӯъ карда. Дар чемпионати Панамерикан ҳам сентябри соли 2023 Дегучи ба гирифтани ҷои сеюм шарафёб гардидааст. Соли 2021 ва 2022 ҳам ҳамин натиҷаро моли худ карда буд. Дар миёни бузургсолон Дегучии канадагӣ, чеҳрае ки хилъати кабуд дорад, Аҳлия бону ростӣ аз ҳисоби иштирокаш аллакай андаке маҳораташ ҳам сайқал ёфт. 21 сол дорад Аҳлия. Аслан зодаи шаҳри Кӯлоб аст ва баъдан Ба шаҳри Турсунзода кӯч бастанд ва падараш ҳамои Аҳмад гӯштини хеле хуб мегирифт дар майдонҳои паҳлавонӣ ё тантанаҳои наврӯзӣ, чорабиниҳои бештари маҳаллӣ ва минтақа ва дар миёни паҳлавонони номвари майдонҳои сабз хеле шӯҳрат дорад ой Аҳмад. Ва духтараш имрӯз роҳи падарро мехоҳад, ки бо муваффақона идома диҳад. Аҳлия дар чемпионати Осиё миёни ҷавонон ноябри соли пор то ба марҳилаи ниҳоӣ рафт, медали нуқра гирифт. Аз ин пештар ҳам дар шаҳри Тошканд дар ҷоми Осиё миёни ҷавонон медали биринҷӣ ба даст овард. Соли 2019 ҳам миёни наврасон аҳлияи 16 сола ба гирифтани медали биринҷӣ шарафёб гардид. 2 медали биринҷӣ ва 1 медали нуқра дорад аз мусобиқоти фарроқоравӣ. Ҷоизаи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистонро дирӯз ба даст овард дар шаҳри Душанбе. Бисёр гӯштини хуби худро инҷо нишон дода истодааст. Аҳлия аз рақиби бо таҷрибааш ҳарос надорад ва хеле дилпурона ба пеш меравад. Аз боло акнун аз даст гирифт, аз пушти гиребони рақиб акнун дар фосилае ки лозим аст бояд ин фурсатро дарёбад ва баъдан ҳарифро пушт кунад. Дар нигоҳдошти фосила андаке аҳлияи мо ба саросимагӣ роҳ дод. Идомаи талош акнун ранги дигар мегирад. Идомаи мубориза баъди оне ки ҳарду муҷозот шуданд, суръаташ боз ҳам шиддати дигар мегирад, фикр мекунам. Аҳлия дасташ осеб дидааст. На, ҳоло барои талош варзидан имкони хуб ҳам дорад ва махсусан дар ҳолати рост будан. Ба ҷавонияш нигоҳ накарда бибинед, дасти рости ҳарифро дошт, аз сари гиребон ҳам гирифт, аз гиребони рост бояд бигирад агар хоҳад ки ба истифодаи усули сари китф эътибор диҳад. Ин корро барои сомон доданаш дасти ростро ки гирифтӣ, гиребони ростро ҳам бояд гирӣ. Аммо аз рост ки шурӯъ шуд, ба рост хотима меёбад. Аз чап шурӯъ шуд, ба чап хотима хоҳад ёфт. Гоҳ гоҳ чунин лаҳзаҳое мешаванд, ки аз дасти рост гираду аз гиребони чап. Он лаҳзаҳо боз ҳам тақозои дигар дорад, касбияти дигарро тақозо мекунад. Аҳлия Муминова аз вазъият раҳо ёфт. Раҳо ёфт, аммо кор ба вақти изофа рафт. Дасти росташ чандон хуб кор накарда истодааст. Аз ҳамон лаҳзае ки як тобиши пайдарпайи ҳамон сари остинаш буд ё чӣ ҳолате ки аҳлия худро ин лаҳзаҳо чандон хуб эҳсос намекунад. Бале, камарбандро дурусттар кардан лозим. Дар вақташ ҳастанд ин ҳолатҳое ки агар истифода нагардад камарбанд, дар чунин мавридҳо ҳам аллакай зуд варзишгар боз ҳам муҷозот мешавад. Таваҷҷӯҳ аз ин минтақа фикр мекунам, ки андаке дигар тақозо дорад ба хотири рафъи ин мушкилот, ба хотири бале, аҳлия акнун худро бояд аз миёни пой, аз бале, аз ин ҳолате ки аст худро яктарафа кунад ва баъдан намояндаи Канада Дегучиро ба ҳолати тахтапушт фишоровариашро идома диҳад. Аммо инҷо ҳам яктарафа доштан як ҳолате ки барои Муминова аҳлия чандон муносиб набуд. Шидо гирифт. Кӯшиш мекунад, ки ин ҳолатро бартараф созад, ҳолати муҷозот кардаашро. Аммо бубинед, як лаҳза, як лаҳза ки хилъат дар ҷараёни фишор сари аҳлияро пӯшонид. Ин дар гӯштини ҷудо иштибоҳ аст ва ана ҳамин тавр аз набудани бале таҷриба аҳлия Муминова шидои сеюм мегирад ва аз майдон ронда мешавад. Дӯстони азиз, акнун мо ба рақобати Фазилат Гулбоева таваҷҷӯҳ хоҳем кард. Бонуи сафедпӯше ки ҳоло ба майдон омадааст аз Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Рақобати аввалини Фазилатбону дар ин мусобиқоти сатҳи бошукӯҳи Грандслам аст. Ҳарифаш аз Озарбойҷон Топрак ҳоло фишор меоварад, ки бо усули буғӣ кардан дар ин лаҳза варзишгари моро шикаст диҳад ва Гулбоева аз ин ҳолат раҳо ёфт. Фазилатбону аз вилояти Хатлон аст. Дар 2 соли охир ибтидо дар майдонҳои гӯштини миллӣ ҳунараш авҷи тоза гирифт ва баъдан ҳавасмандиаш ҳам ба намудҳои гӯштин, хусусан ба ҷудо бештар шуд. Инъому тӯҳфаҳои зиёдро аз ҷашнҳои Наврӯз ба даст овард. Акнун инҷо боз ҳам руҷӯъ мекунад барои раҳоӣ ёфтан аз ин ҳолат ва Ахлия Топрак 25 Муборизаи бонувон ҳам дар даври аввал идома меёбад. Топрак таҷрибаи Топрак акнун аз иштибоҳи гулдухтари Тоҷикистон хуб истифода кард ва зариро моли худ намуд ва Гулбоева Фазилат давоми сабқаташ чӣ натиҷа медиҳад? Ҳам душидо дорад, ҳам имтиёзи вазариро аз даст дод. Дигар бор ҳам ҳолати хеле мушкилтар шуд барои, ҳарчанд кӯшиш дорад, ки аз ин вартар раҳо ёбад. 10 сония кофист барои, бале, Топрак, чунки як вазари дошт, вазари васети япон. Ҳам Шукрона Қаршева, ҳам Аҳлия Муминова, ҳам Гулбоева Фазилат дар даври аввали нерӯсанҷиҳои вазни хеш ба шикаст рӯбарӯ гаштанд. Нерӯсанҷиҳоро мо дар зергурӯҳи Ди акнун инҷо шурӯъ тамошо хоҳем кард. Агҳаев дар дидори аввал озод аст ва акнун Муҳаммадсолеҳ Қувватов бо паҳлавони қазоқистонӣ Нарбаев ба майдон мебароянд. Муҳаммадсолеҳ 21 сол дорад, 22 рақобати нуфузи байналмилалиро то ин муддат анҷом додааст. Дар шаҳри Душанбе дар мусобиқоти Гран-при барои медали биринҷӣ мубориза бурд, аммо ҷои панҷумро гирифт. Дар Уланбатор дар сабқати тасаллобахши мусобиқоти Гранд-слам ноком шуд ва ба тадриҷ акнун ҳунари худро чун оҳиста оҳиста ҳам сайқал медиҳад ва дар раванди муборизаи имрӯза акнун кореро сомон ҳам надодааст, чунки рақобат навакак шурӯъ шуд. Дар мавриди Нарбаев метавон гуфт, ки ин чеҳра андаке бо таҷриба аст аз ҳисоби шумораи мусобиқаҳое ки мавсуф ширкат варзидааст, 50 маротиба дар Актао дар ҷоми Осиё то ба марҳилаи ниҳоӣ рафт, ҷои дуюмро гирифт. Дар ҷоми кушоди Аврупо ҳам миёни бузургсолон апрели соли пор Нарбаев ҷои сеюмро гирифт. Натиҷаҳои беҳтараш ҳаминанд. Муҳаммадмурод Абдураҳмонов алон аз дур ҳам бошад ишора мекунад ба Муҳаммадсолеҳ Қувватов, сармураббии мунтахаби ҷудои кишвар. Ва имрӯз чеҳраҳои намоёни гӯштини ҷудо нестанд ва ба паҳлавонони дигар боз ҳам фурсат фароҳам шуд, ки онҳо ҳайати ҷудои Тоҷикистонро мукаммал созанд. Қувватов рӯҷӯъ мекунад дар ин ҳолат, ки дасти рақибро фишорӣ бештар диҳад, аммо Нарбаев аз ин ҳолат худро раҳо карда тавонист. Муҳаммадсолеҳ ҳам худро дифоъ кард дар кӯшиши кор дар замин, ки инҷо бо ҳамон усул ё истифодаи усуле ки боғӣ кардан аст дар ин раванд худро раҳонид аз ин мушкилот ва рақобатро боз аз рост идома медиҳад. Барои суст гӯштин гирифтан ба ҳар ду шидо дода шуд. Рафти мубориза бояд суръати дигар гирад. Қувватов ҳаракате ки ҳоло дорад инҷо, фикр мекунам, ки баъд аз амри довар инҷо мате яъне истедро ишора кард. Садояш андаке ҳам бошад ба гӯш мерасад. Баъд аз амри довар буд. Акнун барои иштибоҳ ба паҳлавони қазоқистонӣ Нарбаев шидо доданд. Хеле хуб аст агар фишорро Муҳаммадсолеҳ боз ҳам тезонад як кӯшиши дигаре, ки ба ҳамон усули сари китф хост, ки ҳаракати шурӯъ кардаи худро анҷом диҳад, комёб нашуд. Ростӣ, нисбат ба давраҳои пешин Муҳаммадсолеҳ Қувватов андаке таҷриба ҳам гирифт. Ҳар қадаре ки ширкат варзад, ҳар қадаре ки ба майдон ояду набардҳо ё муқовиматҳо ё муборизаҳои бештарро анҷом диҳад, ҳамон қадар боз ҳам дар роҳи дарёфти таҷриба ва малака муваффақ мегардад. Қувватов ҳоло фаъолтар аст. Нарбаев хубтар медонад, ки корро дар муқобили ин паҳлавони ҷавони тоҷикистонӣ чӣ гуна анҷом диҳад. Фишор, албатта, боз ҳамла ё фишор ки пайваста ба назар расад, он гаҳ пассивии рақиб боз ҳам аёнтар мешавад. Довар Норбоевро назди духтури мусобиқа равон кард. Аз панҷааш, аз дасташ, ки каме хуншор буд, фикр мекунам, ба ҳамин хотир аст. Ҷумҳурии Тоҷикистонро танҳо дар ин вазн Муҳаммадсолеҳ Қувватов муаррифӣ хоҳад кард дар вазни то 66 кило. Албатта, инҷо мо Эмомалии Нуралиро мехостем ё Ҷебовро, ки барои ба майдон баромадан омода бошанд, аммо дар суратмаҷлис, дар ҳайати асосӣ даста ин чеҳраҳоро имрӯз мо мутаассифона намебинем. Ҳам Ҷебов ва ҳам Эмомалӣ Нуралӣ, ду паҳлавоне, ки дар ин вазн ватани моро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ месозанд. Ва баъдан дар вазни то 73 кило ҳам Хоҷазода Беҳрӯз, чун ба ин мусобиқот сафарбар нагардид, ва Ҷабборов Илҳомҷон пагоҳ бо Токтай аз Туркия дар давраи аввал рақобат хоҳад кард. Аз Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин вазн танҳо як нафар номнавис шудааст. Дар вазни то 81 кило Сомон Маҳмадбеков ҳам дар ин мусобиқот ҳузур надоранд. Дирӯз дар маросими супоридани ҷоизаҳои беҳтаринҳои соли 2023 беҳтарин варзишгар муаррифӣ шуд Маҳмадбеков. Ин ҳам як музаффарияти варзишгари номвари ҷудои кишвар маҳсуб меёбад. Бармегардем акнун ба шарҳу тавзеҳи сабқати аввали паҳлавони тоҷик Қувватов. Ҳанӯз ҳам натиҷа маълум нест. Идомаи рақобатро метавонад инҷо Қувватов боз ҳам шиддати дигар диҳад, аммо 2 сония сипарӣ шуд. Лаҳзаи фишороварӣ кор дар замин ба итмом расид. Аз китфаш осеб дидааст ё чӣ ишора дорад Муҳаммадсолеҳ? Ё дасти Муҳаммадсолеҳро газида бошад? Чаро ин лаҳза довар инҷо ҳам мунтазир мешавад ба амри худи масъулине, ки дар ҳамин гиле муваззафанд. Ҳолатҳои такрориро ҳам онҳо фурсат доранд, ки як бори дигар назорат кунанд. Комиссияи доварон чунин лаҳзаҳо буданд дар футбол, дар ҷудо ҳам. Вақте дар партер фишор ё кор дар замин фишор мушкилтар мешавад, варзишгар ба ҳар чӣ қодир аст. Саломат бошед. Ана ин шидои сеюм ва воқеан ҳам Қувватов айни муддао эътироз кард. Аҳсанаш мегӯем, нишон дод, далели мушаххас тасдиқ шуд дар ин лаҳзаҳо. Ва акнун баъди Ин муҷозот паҳлавони мо Муҳаммад Солеҳ Қувватов аз ин марҳила натиҷаи дилхоҳашро ба даст оварда тавонист ва ба даври дигар ва бо Агҳаев рақобат хоҳад кард дар даври дуввум. Дӯстони азиз, 25 сола паҳлавони озарӣ Балабай Агаев бар муқобили Қувватов муборизаро оғоз мекунанд. Ин паҳлавон мизбон аст, мо меҳмон ҳастем, аммо ин маъноеро надорад, ки мо бояд заиф бошем ва пурзур. Мо бояд пурқувват ва мисли насаб бошем. 25 сола паҳлавони озарӣ Агаев Балабай аз Гранд-Слам 3 нишони тилло дорад. Агаев бисёр паҳлавони хуштолеъ аст, вале Қувватов Муҳаммад Солеҳ паҳлавони мо бисёр ба қавли худ якачин аст. Дар вазни зери 60 кило ӯ ҳоло барои пайдо кардани гиребони рақиб меравад. Агаев ҳам ин набард бо ҳаракатҳои ҳарду тараф оғоз шуданд. Барои доштани даст мо қодир ҳастем ҳоло, аммо бояд ангушт зери дохили остин накунем, то ин ки шидо барои мо нишона диҳам. Вале Қувватов даст раҳокунияш бисёр боварӣ аст, аммо Агаев бошад ҳам барои болои гиребон доштан кӯшиш дорад. Бояд мо ба қавли дигар гиребони болоро надиҳем. Оҳу, агар гиребони боло диҳем, пас камфор мешавад. Ғорати асайкоми моро медорад Агаев. Бубинед, чӣ гуна қулф меандозад ва Қувватов бояд қудрати худро нишон диҳад. Раҳо мекунад. Ҳоло акнун рефери ҳисоб мекунад, ки ин ҳаракати Агаев ҳисоб мешавад. Оҳоҳо, афсӯс, чанголи уқобини Агаев қудрати Қувватовро кам мекунад. Фикр мекунам, аз ин чанголи оташини Агаев Қувватов қуввааш кам буд. Амагӣ дақиқаи боло мо гӯштин гирифтем, афсӯс, ки зери чангол мондем. Агаев рӯ барои мухлисон акнун шаҳди пирӯзӣ мечашад. Ин паҳлавони озарӣ нишони тиллоҳои Гранд-Сламро 3 торо ба гардан овехтааст ва аз Гран-при бошад тилло надорад, аммо